ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Тамошобинони гиромӣ, айни ҳол қарор ҳастем дар ваданасоз. Аз ин тараф чораҳаи ваданасоз ва таксиҳои душанбе хуҷанд болотар равем цементзавод мешавад. Аз ин тараф бошад донишгоҳи аграрӣ, тиббӣ ва омӯзгорӣ, болотар равем цум мешавад. хонаи имрӯзаамон дӯстони азиз дар ҳамин навастройка ҷойгир аст. худи дом 12 этажа, трезож аз ин тараф нигоҳ мекунам. хона дар 8 ошёна ҷойгир аст. намарҳамат дӯстони азиз, бари дом трезоҳои хона аз ҳамин тараф мебошанд ва аз ин тараф бошад роҳ бо дувори ҳамин хона мебошад. марҳамат дӯстони азиз, намуди дом аз дарун. худи хона дар ин ҷо прихушка мебошад. аз ин тараф дӯстони азиз ҳоҷатхона, ҳамом, дар ин тараф якум ҳуҷра, дар ин ҷо бошад дӯстони азиз чӣ хеле ки мебинед калидори калон ва хол ва аз ин тараф кухнӣ ва дуюм ҳуҷра. ду хонага мебошад бо масоҳати қариб 60 метри квадратӣ. марҳамат аз ҳоҷатхона сар мекунем. дар ин тараф бошад ҳамом, яъне ванна. мегузарем ба якум ҳуҷра. марҳамат дӯстони азиз, ҳуҷраи хоб яъне спални мебошад. хотиррасон мекунем ки хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад, айби ғарзи яхдон яъне холодильник, телевизор ва мошинаи ҷумашӯӣ. Дига ҳамаи чизош меистанд. ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш 100%. худи дом техпаспорт дорад. 12 ошёнага навастройка мебошад сари роҳ. хона тёпли пол дорад. худи даромади дом бо чип мебошад. дута лифт, якташ чипдор, якташ бечип. ҳар дуи лифт 100% кор мекунанд. акнун мегузарем ба кухнӣ, яъне ошхона. хотиррасон мекунем ки кухниш треза дорад. роҳи ваданасоз. мегузарем ба дуюм ҳуҷра. ҳуҷраи кӯдакона мебошад, яъне детский. хона дар ҷои хуб ҷойгир аст. бо транспортам ягон мушкилӣ нест. нархи хона 565 000 сомонӣ, 50 000 доллар ё ин ки 3 891 000 рубл. нархи хона боз савдо мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 22 мебошанд, ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ гап занед. маълумоти хонаро боз як бори дигар такрор мекунем. ду хонага бо масоҳати қариб 60 метри квадратӣ дар 8 ошёнаи бинои навастройка. худи дом 12 этажа мебошад. сари роҳ, техпаспорт дорад. хона тёпли полам дорад. бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад, айби ғарзи яхдон, телевизор ва мошинаи ҷомашӯӣ. дига ҳамаи чизош меистад. марҳамат. мо боша хайру хуш мекунем. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карде. навбарҳои навро интизор бошед. то боздид, худо нигаҳбон.